ана инҷо қурра ё молхонаи шоир. бубинен як қисми деталҳои яъне намедонам капоти мошин инҷо як тарафи қурраро пӯшондааст. ана марҳамат бо як детали бо як чизи мошин, шояд намедонам кадом қисми мошин тарафи дигари қурраи шоирро пӯшондааст. ҳоло мо иншоаллоҳ ба лаби ба соҳили дарёи Оқсу хоҳем рафт. дарёи Оқсу дар ҳамин шабону рӯзон кам об ва ана ин Исфандиёр писари шоир ҳамроз ана ин гӯсфандҳои шоир аст ки дар ин ҷо чаридан доранд. марҳамат ана ин ҳулул бубинен